салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саодотиҷӣ. Дар навори имрӯзаи мо мошинҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон байри шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмонай, обуна шавед, видеоро то охира тамошо кунед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка бичиқен. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Дар навори имрӯза ин ҳамин мошинҳо ҳастанд бародарҷоно, беҳтарин мошинҳо ҳастанд. Касе ки фикрихча дар комментар нависад дар наворҳои оянда кадом мошине ки мехоҳад, хоҳиш бошад мемонем. Раҳмат барои дастгиритон. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли бароришаш 1996, сӯзишворӣ газ бензинай, кузов хачибек, объем мотор 1.6 бародаро, коробка боша передачи механикай, 4 баллони нав дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Шикошим. 25000 гуфтеса бо савдо мешавад бародарҷоно. номеро дар рӯи экрани шумо ҳастай. Барои занг задан занг бизанед, қати соҳибиш гап занед. бародарҷоно харидор бошед, занг бизанед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1995, сӯзишворӣ газ бензин, кузов хачибек, мотор объем 1.6, коробка передачи механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар ноҳияи Шикошим мебошад. бародарҷоно занг бизанед, номеро дар рӯи экран ҳастай. 20000 гуфтеса бо савдо мешавад. 4 баллони ахела. марҳамат, занг бизанед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114, соли барориш 2007, сӯзишворӣ бензинай, кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. номеро барои занг задан дар рӯи экрани шумо ҳастай. занг бизанед. нархи 17000 гуфтеса бо савдо мешавад. пеш савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарҷоно мошина ҳама тарафи суратош ҳастай. худтон бубинед, маъқул бишавад, занг бизанед, қати соҳиби мошин гап бизанед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли бароришаш 2004, сӯзишворӣ бензин, кузов седан, мотор объем 1.6, коробка передачи механика, свети сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарҷоно 9000 гуфтеса боз занг занед, савдо мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Шикошим мебошад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Maxima Nissan, соли бароришаш 1998, объем мотор 2. бародарҷоно мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. занг бизанед, номеро дар рӯи экран ҳастай. 38000 гуфтеса бо савдо мешавад бародарҷоно. 4 баллони ахела. мошин хуб аст. занг бизанед, қати соҳиби мошин гап занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ солиш 2006, Toyota Corolla, мотор объем 1.6, сӯзишворӣ бензин, ҳуҷҷатош ҳастай. 2 электропакет дорад, коробка передачи механик. нархша 30000 гуфтеса. номеро дар рӯи экран ҳастай. занг бизанед, бо нархша арзон мешавад. пеш мошин арзон мешавад. хадавои создай. мошин дар ҳолати мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel 1.6 Astra, мотор объем 1.6, соли барориш 2006, документош ҳастай, техосмотр дорад, тонировкаш 4 моҳи дигар монда, коробка передачи механик. бародарҷоно 55000 гуфтеса. номеро дар рӯи экран ҳастай. занг бизанем, бо савдо мешавад. беҳтарин мошин ҳастай.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Caravan. соли бароришаш 1998, сӯзишворӣ бензин, кузов универсалӣ, объём мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 28000 гуфтеса. номер дар рӯи экран аст, занг занем, бо савдо мешавад.